апай дилбар шумода аксияи грандиози кадагиай 4 метра шифонуя 100 сомон кадай бовар мекунед. Шок цена на касре дар кораи марҳамат 103 микрорайон доми Сиарион суроға духтарако мағоза дар подвал қарор дорад. 4 метр 100 сомон. Шок бовар кунед. Дубайский материалои пешакдор ва бурмолдор аст. Замаша нишон метиём. Ира бинен аҷоибот хушрӯ 450 буд, ҳозир 200 сомон шудагиай. Ира бинен духтаро аҷоибот фасона. Дига украшение намекунен. Киртаи пешакдори тайёр 450 сомон буд, 200 сомон шудагиай. Намекунен. Аҷоиб фасон металлик. Духтаракои хушрӯни металликоям шарфошон катиай пахтагӣ. Иёам 400 будай 200 сомон кадагиан. Мана. Бишон нишон тена. Аҷоибот фасонакан. Суроға 103 микрорайон доми Сиарион мағоза дар подвал қарор дорад. Доставка ҳам доранд. Метавонед нашои доставка дар WhatsApp шон нависем. Иёам 200 шудагиай. Ва ира бинен духтаро хушрӯ. Ёш 350 будай 200 сомон шудагиай. Аксияи грандиозни бори Дубай. Турецкий паплиной 350 сомона аксияи грандиозни шудагиай. Ё чанди? 200 сомон. 200 сомон нигоҳ кунед. Қахшрӯ чанголошон. Кабути электрикая бургаба нишон тиен. Пеша тигровия. Я бинен қахшрӯй. Паплиной ғавсак. Кирамо баҳор пушакда зурайё. Дига балху материали қиматига дар кор нест духтаро. Ёмаш последний модел. Не сердечко нам дай духтаро. Гулдор, пахтагиакан. Не сердечко, вообще необычный. Фиолетовый ам дошта духтаракои хушрӯ. Суроға 103 микрорайон доми Сиарион мағоза дар подвал қарор дорад. Нашоти мағозаи дилбар. Нашоти доставка метавонед дар WhatsApp шон нависем. Купра ипекои оригинал бори Турция духтарако. Аксияи грандиоз нишидагиа. Ира бинен чиха хушрӯчан. Нархошон 3 метр 240 сомон. Мана. Ни рангоша нигоҳ кунед. Аҷоибот хушрӯ. Суроға чуноне ки гуфтем 103 микрорайон доми Сиарион. Зиёда аз 20 чанд ранг дорад духтарако. Доставка ҳам дорад. Инстаграм шон монда. Дар омада обуна шавед. WhatsApp шонда фармоиш диҳен. Мана духтаро. Рангои бинен чиха рангои хушрӯай. духтарои хушрӯ, купра ипекои гулдори вишивкадор нигоҳ кунед. Иноям аксия шудагиай. Ҳозир нарха гӯем 300 сомонӣ. Рангош беҳад рангои хушрӯй. Ина ай худаш ҳастай, ини хелишам ҳаст. Хели вишивкадоршам ҳастай. 300 сомон. Рангош беҳад бисёра ина. Суров. Ем нархая? Металликоям. 300 сомона? Инай санг дорад. Ира бинед. Инам 300 сомон кадиан духтаракои хушрӯ. 450-400 мефурӯхтам, инай ёшам ҳамин нарх. 103 микрорайон доми Сиарион мағозаи дилбарай духтаракои хушрӯ. Ана касра дар кораи марҳамат. Духтарои хушрӯ, купра ипекои оригинал гулои тоусак 2026 гулои новинкан. Иёам аксия кардагиана 380. 380 сомон нигоҳ кунед. Аҷоибот хушрӯн, ҳамаш оригинал. Ҳамаш гули навай. Ин моделашам нишон тен ябор. Яксаду микрорайон доми Сиарион мағоза дар подвал қарор дорад дӯстони азиз. Мағозаи дилбарай. Мана. То болора ипекай ҳама 380. Ё чи? Ҳамаш яна. Неям 380 сомон иштагиан нигоҳ кунед. Неш модели навай бо. Глой навай, а? Ё чанди? Иём ҳамин нарха. Ира бинед духтаро, қаглои фасона омадай ки. Барои занакои калонам ҳаст, барои духтаракои ёшам ҳаста духтаро. Вай духтарако, аросако нигоҳ кунед, чиха материалои хушрӯтон ёфтем. Ё нархоша гап мезанем?
ё 4500 4300 ози мешаванд. Ана ин металликоам. Ин металлико 3200 3 метрош. Уземе 3200 сомон кадаген. Ва, ира бинен духтаро. Шок. Баъд якта 5 метра чӣ дорем итальянский. Ё 5 метрош 2000 сомон. Як либос мондагия. А сетай боло чӣ хали? Вайва металлика. Ани я ин модела. Ина модела. Айна инҷадам дорем. Итальянский. Хоб, ям нарх навошона гап мезанӣ? Ё либосош 1000 сомон апа. Ям дубайская ручная работа. Так что буранга я? Не цветош. Қасвети хушро акай духтаро. Кабути осмонӣ. Байна. Ё 1000 сомон либосош ва кори дастияй да Дубай тайёр кардагиам. Не бор бине. 1000 сомон либос. То ин боло бу чанд модел дига я? Суруға 103 микрорайон, мағозаи Дилбар дар подвал қарор дорад. Доми Сиарён. Бархтои регал духтаракҳои хушрӯ тоза бори Дубай аксия кад чанд сомон гуфтем? 420. Ана нарху мана нарх духтаракҳои хушрӯ як дунё ранг дора. Ҳамаш тоза бори Дубай гуфтивай гапо эмблемош кати набиден аҷоибот рангҳои хушрӯ дора. Аксия кати 420 сомон шуда. Тоза регал ай духтаракҳо мана. Касе дар куре марҳамат ранги сиёҳ ҳам доштай наличида. Рангош хай хулас беҳад бисёрай. Че ранге ки мехоҳӣ наличи доранд. Ини материалҳои заду нишонтием? Ё 500 сомона. 3 метрош. И паплинам ҳамин нарха. 750 сомон фурӯхтагем 500 сомон. Ду либос мондагем. Тахшур чанд духтарои рабидин. Айё бархто нишоно дева аммо. Бархто нишонодагим просто рангош дигар. Дигар рангош даҷибда. Атлас ҳам доштиян духтарако. Рангош чӣ хеле необычные духтарако. Подписчикои азиз, Купра ипекои оригинали турецки нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯ фирмине. Нарха бугум аксия кати 1100 сомон шудагай. Аҷоибот хушрӯй. На касе фигурачаш не хеле ин дай хеле месад духтаракои харобагда не хеле месад. Суруға 103 микрорайон доми Сиарён ай духтарако. Размеро ҳаста? Гапим омадна гӯш кунед духтарако харидорӣ кунед. Айни ҳол бо дарди дандон саргардон не ки барои шумо ҳоло ҳам наворҳои ҷолиб диданӣ бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунем. Клачҳои новинка 2026 модели нав. Нархҳо шок. Нархҳошон 250 сомон духтарако. Да ягон ҷо аи модель нест. Диден даст духтарода аҷоибот фасонаи рангакош ҳастай. Ина рангош аи роз дида намуд будай. Светини ва чомни будай. Серенки сиёҳ кабути электрик. Баҷадам не модель омадагия. Инам бори Дубая. Ё чандия? 500 сомон будай моделаш духтарако. Чӣ ранге ки фора рангош ҳастай мана. Марҳамат. Доми Сиарён духтарако. Мағоза дар подвал қарор дорад. Мағозаи Дилбарай духтаро. Не моделам ҳаст нигоҳ кунед. Қа хушрӯчай духтарако. На духтарако ёш бас кунитон. Сар кунетон харида бас накунетон. Марҳамат. Я бор дурнияташа нишон мекунед нами дастбудагитона. Оли мега чӣ материала? И материалаш оҳания духтарако. Чизотон гум намешава. Мана. Вай дорад кифтакиам карда мешава. Ина бинед духтаро. Кифтакиам карда мешадай. Бозори корон маҳкам бошад. Доми Сиарён барои шумо духтарако хушрӯ мағозаош кушода ҳай. Шумо зиқ нашавен ки анам хали гарданбанд надорен. Барои шумо апаи Дилбар овардагай борои новинка нигоҳ кунен. Аҷоибот хушрӯ. То 800-900 да ҳама ҷоя да апаи Дилбар бошад. 600 сомон будена гӯшбор кати гарданбандай. Ира хеле кирта ки напиши ай кирта мебура маълум мешавад. Нигоҳ кунен. Ягон чӣ намешава? Гарантия дорад сиёҳ намеша дарава? Ина духтаракои хушрӯ касра дар кори марҳамат. Шок цена 600 сомон. Чанд сол зато да пеши дугонот катагӣ када мегарди. Суруға 103 микрорайон доми Сиарён дӯстони азиз. Мағоза дар подвал қарор дорад. Анна модель, мана модель. Дӯстони азиз нигоҳ кунед. Ҳам қадуи качаҳои хушрӯтон ёфтум.
нархо шок бо корои дастӣ дора. 150 сомон 4 та ранг дора. Инем духтаракои неми 30 солда беҳади бад хушроай. Ина каседа дар кораи марҳамат гарданбандошо намегӯян. Ҳо фурӯши ай духтарако. Мана моделу мана модел. Ира бинени қа хушрӯ духтаро. Ана ёшам 150. Инам 150 ира бинени. Куртовам 150. Не, ношам 150 сомон дай духтаро. Куртои 350 сомона 150 сомон штеге. Агар нарх айдаҳин ма хушрӯ нафаҳмидем ку мо дар рӯи экран менависем духтаро. Айни ҳол дар ҳисоби беморем, не ки барое ки бозор маҳкама шумо да видео кардесем, шитоби бубинем ки чи ҳаст, мағозое кушода ҳаст духтарако. Бо сатсима ҳам да духтарако. Аз 100 сомон сар мешавад яъне. Ира биден турецки духтарако, ё 100 сомон шудага? Ира биден духтаро. Бо нишонтен дигар ангоша. Барои модарҷоно беҳад хушрӯан 100 сомон шудага нош. И дарде ки шумо дорем, мо ҳам дорем. Ма дарди дандон дорам, дарди бепижамагӣ дорам. Лекин айнамҷа харид мекунам духтаракои хушрӯ. Ин пижамако турецкиан, качествашон беҳад зурай. Ранги ма бедандон нестан, о дандон доран. 150 сомона. Аксияи грандиозни. Ура када гап заисам байми дандонои лақондагим духтарако. Ира бинен охи қа хушрӯай. 150 сомон турецки пижамако дар мағозаи апаи Дилбар. Дар 103 микрорайон доми Сиарён духтарако. Касе да кинем хали пижамаи фасонии бои дар корай. Шушзан агирако барои намоай духтарако. Нигоҳ кинед. Ира дар хона мепӯши баъд аҷаб базай меброяда. Баъд аҷа 130 сомонай бо. Хушрӯ гуфтум 130 видео модалит канам. Бия 130 нишон наметам да камера. Ина ё 130 будай духтаро. Набинед. Хоп, штили доб. Ана вот это поворот. 130 сомона ира. 250 сомон навор доштем духтаро, боварӣ дорам ки дидагием. На, 130 сомон шок цена бовар кунед. Ира бинед материалошонам қа хушрӯай ки духтарако. Аз дандон пандон қирд мекунам духтаро. Ира бинед бо чихо фасони ласиян ҳамашон. Даҷа карочи 130 то 150 бия ки барфакон боронакон мирӯспага. Ё чанде? Ё 250. 350 будан. Ина духтарако ҳама нарх наво бовар кунед арзони бадай. Агар ма дандон ма қирд кардам айсар шумо ҳамаша платид мекунед духтарако. Ина барои шумо видео кардесам. И хат дора бо диёр дора. Хат дошта, диёр дошта, дарахт дошта, як дуне чи дора духтарако хушрӯ вай дандон након. Звездочка дошта духтарако нигоҳ кинед. Хай звезда. Диёр бидай, аднатони бидай 101 грамм. На 150 сомон духтарако хушрӯ. Як овозам аст духтаро. Пусти мор. Я мепиши шуд зан намегира тамома худаш мефаҳмад ки. Ми тиграм ҳам хеле духтарако. Я мепиши шуд мефаҳмад ки тигр да баршай. Дар кор нест тигри дуюм. Ишам 150. Сердечка ҳам да духтаро я биден хушрӯ. Ничаст май чанд та чиз доран ки тройка я. Тройка бидай духтарако. 150 сомон. Доми Сиарён 103 микрорайон духтарако. Мағозаи Дилбарҷон дар подвал қарор дорад. Подписчикои ҷон нигоҳ кинед, ҳам халатои хушрӯтон ёфтам, ҳам двойка, ҳам одиночка. Не двойка, иш одиночка, духтарако хайнош одиночка, иш двойка. Ҳамаш нархошон як. Аксия кати 250 сомон шудагай. Бо дига моделашам нишон метиҳед. Биёед духтарако биҷанбен ки ҳозир чӣ гапе мешава. Ира бинед духтаро чиха светакои хушрӯи бад дора. ҷои апа Дилбарда бовар кунед борои необични беҳад бисёрай. Ина родон мерем, барои хона мехарен, барои ягон чизе ки дар корт нахулоса, халатои оригинали туркӣ дора. Барои кӯчагардия ина нигоҳ кунед духтаро чиха моделои фасон беҳад бисёр. Ҳама инам ё 250 сомон. Размеракотон ҳаст. Суруға 103 микрорайон, доми Сиарён, мағозаи Дилбар дар подвал қарор дорад духтаро. Духтаро моделои нав омада дар ҷои апаи Дилбар, обуфои хушрӯи бад нигоҳ кунед да поча базебай. Занакодам хушрӯай, духтаракодам хушрӯай, на духтарако пишди, духтаракодам беҳад фасон буромадагай. Нархошон аксиони 100 сомонай бовар мекунед. На, ҳами 100 гуфта наметавониста, ба мен чимо я бало кардам. 100 сомон, баъд ин модело 50 сомон, ин моделам 50 я. 50 сомон, хаиям ҳамои 50, иниш чи? Ё дубаян 300. Ёш 300 сомони буда духтар, ҷо нархо ҳар хела илтимос
تا آخری برنامه را با دقت گوش کنید. کدام نقش نگفتم سکرین کنید در واتساپ شروع کنید. قیمت آن میگه ارزان میفروشن. اینو چی؟ 200. نه 200 سوم بوده دخترا مدل نو. ایرم هم نرخه یا 200 سوم ایرم. ایرم 200 دخترا کو. با کدام نرخش بگم؟ یکی به در واتساپ هم روی کنه نرخ میگه نه؟ نه دخترا کو خلاصه ای 50 سوم تا 300 400 سوم обувь داره دخترا کو خوش رو. Нижеда бо колготки буда дихтаро. Турецкий 10 сомони распродажа. Грандиозный распродажа нигоҳ кунед. Да ягонҷо бор колготки 10 сомон истай. Ина бо темболи турецкий. Ини обувам обша обзор кунам дихтаро ба нархҳои ахчон пурсаин. Ина бинен қа модели хушрӯи дихтаро. 200 ай? Ичи? 180. Макасино? 200. Макасино 200 сомон дихтарако. خرمیسو آیفون 17 پرو مکس دخترکو 200 سومونه 100 سومون دختر اومد 100 نمیفهم دیگه 100 سومون شده دیگه مرحمت کسر در کوره در واتساپ سکرین کنی روی کنی 103 میکرورایون دومی سیاریون مغازه دلبر در پدوال قرار دارد